коммуникация наконец, мада аудиториям да мухлиси аст ки ҳамсини соли отабо чамай. Ба ҳамин хотир ҳар гапа ма гуфтан ҳаметон да видеом, не ки нисбати та барон, барои ки бо нагӯ ки тарсиди хеле ответи чӣ дод наматра я чӣ мегум қабул ки барон тада сензура да любой чӣ. Сензура. Худ фаҳмиди ки сензура қабулш ки. Фикр накӣ ки ма это тарсидам. Ба кадом хотир ма пауза кардам дар мобайн бародаро ки ҳозир бароня хеле мада пешниҳод кард ки мега ки броина як ба як батл кунем. Агар ҳозир ма бигум ки майли ма мебурам қатита батл, халқ мегӯяд ти 6 ба 1 гуфти, як ба як бо бромадести. И гап чап видео гап чап бисёр меша. Не ки агар тра не бигум бо меган ки короче бона кофтеса кора резинка кестай дигаш. Мисол не хеле гап чап мекунан ки мақсад кора резинка кадад фед надод тарсидеса. Не бигум меган тарсид, ҳо бигум меган 6 ба 1 гуфт. Барои ҳамин қагуш ки бобои баррони гарини тида фаҳмо я бурга сензура угуш ки ҳамин қадмеу ки батл мехоҳӣ як ба як гнат када ки мерем сиёнка мекунем диска мепартоем гап нестай тайёрша мерем любой ҷой на условия ҳамияй қабул мо мерем сиёнка мекунем мепартоем голосование халқ мекуна як условия агар ма тра бридум бой додум майли чӣ условия мемонӣ ма рӯзи хаб не ки агар ма тра як ба як да бридум повторни батл мешава бо ҳамун 6 ба 1 6 кас меброем хати майдов то что шумо западло шидад ки хеле 6 ба 1 буромадан як ба як айхлад бо айдори гап нест як ба як не ки бой доди баъд ю мешава 6 ба 1 бо фаҳмо ба ҳамин хотир ман надонистам чӣ ответ битам туда мисол ҳот бугум нет бугум ҳо бугум меган 6 ба 1 отказ кард не бугум меган тарсид фикр кардам ин ҳамин хулоса омадам як ба як қатид мезанам агар бой доди баъд ин қатид ман 6 ба 1 меброем зояй мами рептиҷи шайх доди худо қандо табаза ты сағира натури умни шайх рептиҷи ты барои реперора да чиво кадаги ку блядь барои сум нигоҳ кадад ча касе қурат кадесте ба фикрам ича мардум ро ответ додесте кие айнаи шамс в тҷк қурат када бародар мухлиси барони брақати барона чахчах кардан беги гӯш ки ака давоми гап мерем азор амад мухлисои даки қати ман мондан мухлисое ки хеле чихелай боваришон партияшон тарсиди сусихчон накандан саломат бошен зора қати ҳеҷ вақт мухлис ҷамъ карда намешава мухлис барои таланти инсон мешава кадоме ки канд рои сафед мухлис касе мешава души кадоме ки қати ман мондания ҳазор раҳмат ай пешай тайёри баъд чӣ дигар мегӯм бобои барон ман тексе ки тада дорум барои 6 ба 1 места тайёри табид ма ай сарина барои та текст менависам нафорат маъно мехост 3 рӯз пешай батл ёки 2 рӯз пешай батл ман менависам даже тайёри намебинам та тоқа бошид бугум рептиҷи ту шайх блядь ту як хеле каде ки чӣ шиносе доштум чӣ касе ки буд ҳамара против ман кадести қанта биза блядь нат хуй знат чанд сумимети одамода ман намедонам чӣ гапа ки весре против ма ишки ты короче фалон сола ма кулок семишка доштам нимша гирифти хурдӣ ишки короче ма ба пешхонаи шумо гузаштам ту гуфти остагзар ма гузаштам ту хобиди бедорат накардам кадом соле ки она шо бара чӣ хубие кадай ман ҳамин қатон мегум бародар вақте ки дар ҳаққи як кас хубӣ кади вақте ки як кас қати шишти вақте ки як кас қати рафт омад кади и подходи арӯса биромада видео када гуфтан что ты тарикади ты тарикаи матра як кулок семишка додум ты нимша хурдӣ нимш ғалти даҷубор ма дои семишка шумо вақтло ранги гудак подход кестен хай рептиҷи мақсада шикастани ма бошад далши задан биги ай аввал тай мақсада дошти ай аввал и боя бори дига мегумад ма ранги гареперо тыда қуш намешам тыда починяться намекунам ты рептиҷи вес реперои ма худам тоқа реперам ма қадиш ты қуш нестам рептиҷи я бори дига мегум ма қати мухлисои худмам обод бошинам мардуме ки маро поддержка мекунад не лайкое ки сиёнкои шумо да метавоед не хрехтеста лайк не қадар лайк шоз на 528 одаме ки аста мумкин ки бовари дорум я 500 модам мухлис агар 28 против ман боша ба ҳамин хотир баром тайёр ша любой вақт дар любой ҷо форат квартира дай форат дурни хонатон дай форат тайт резатон дай
любой ҷода оператор та бигӣ биё, парам оператор ма мегирем, мерем, сёнка мекунем, мепартоем. Дядя Рустам бахшиш айта брат, баро ки ма гуфтам бато Россия да меша, иёй хеле условия мондесна. Ози ма иша маткас кунем, братан Хидр медоне ки бо чи гап чап мешава. Ба ҳамин хотир марда тупик партофтага. Не ки ҳамаи кора ҷазир кунанда, ташкил кунанда ҳамаи кора я бурдига мегӯн ти рептиҷи. И планотам хит кистам, и дальше задан беги. Ма трам качез мею ки ма без спонсор, без тага, без поддержка, ягон рэпер без поддержка, ягон инсон без поддержка ичка. Той на миру заман расидам, мара Худованд расид. Расон ба мирус. Агар Худованд мара ба мирус расонда боша, значит мара нигабон амаски расондай. Вақте ки Худованд қатъи маъмада фарқ надора ки я против он. Обод бош, мухлиси ма. А бача як свада ура батл газе мега батл чиши. Тамом, кадом мекина. Косил ход. Рафиқой нодам ундага надади. Рафиқой нодам фонда. Рафиқой бивший ма зинда бошем. То что бахшиш ягон вақт машинтон дашт.